салом дӯстон, формула 55 муҳимтарин хабарҳои варзиширо пешниҳод мекунад. Шурӯъ мекунем аз ҳолати ҷолибе ки бо иштироки варзишгари тоҷик рух дод. Баҳодур Усмонов чанде пеш дар мусобиқаи RCC Boxing Promotion рақобати навбатии худро анҷом дод. Шумо дидед ки аз таъсири мушти тоҷикона ду нафар аз поя афтида бошанд. Не пас дар ин видео бубинед ки чӣ тавр Баҳодур бо як зарбаи обдор на танҳо рақибаш Димитрий Хасеевро мағлуб намуд, балки довар низ аз таъсири он ба замин афтод. ҳарчанд ин ҳолати тасодуфӣ буд, вале дар ниҳоят Баҳодур пирӯзии муҳими худро дар ин набард ба даст овард. дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Бохтар ва Хоруғ академияи ҷудо кушода мешавад. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон лоиҳаи онро пешниҳод кардааст ки онҳо дар чунин шакл сохта мешаванд. Марказҳои мазкур ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ буда дорои шароитҳои замонавии варзиш мебошанд. Шояд баъд аз сохтани ин академияҳо ҷудокорони кишвар ба ҷуз аз гирифтани шидо боз медал ҳам ба даст биёранд. Албатта ин гуфтаҳо ба Теймур дахл надорад. Як довари футбол аз Тоҷикистон бо номи Гулмуроди Саъдулло бозиҳои даври ниҳоии ҷоми Осиё 2023 байни ҷавонони то 20 соларо дар Узбекистон ҳакамӣ мекунад. Гулмуроди Саъдулло дар бозиҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 байни ҷавонони то 20 сола ки аз 1 то 18 март дар Узбекистон баргузор мешавад, баъси довар даъват шудааст. дар ин чемпионат на танҳо довар, балки дастаи ҷавонони Тоҷикистон дар гурӯҳи Си бо мунтахабҳои Урдун, Умон ва Кореяи Ҷанубӣ нерӯ месанҷад. Ба Гулмурод доварӣ бехато ва ба футболбозон намон бошад, ғалабаро орзу мандем. дар Англия ҷанҷоли бузург бархост. Доварони ВАР дар Премер Лига билохира ба иштибоҳи худ қоил шуданд ва гуфтанд ки хатоии инсонӣ рух додааст. гап сари голи дастаи Брентфорд меравад ки аз ҳолати офсайд ба дарвозаи Арсенал зада шуд, аммо дар он ҳолат доварон хати муайянкунандаи офсайдро фаромӯш карданд ки истифода баранд. Арсенал ки талош дорад бо гузашти 19 сол қаҳрамони Англия шавад, аммо бечора дастаи лондониро на танҳо рақибонаш, балки ВАР низ пешпоӣ медиҳад. дар ниҳоят Арсенал аз 3 имтиёз маҳрум шуд ва Манчестер Сити 18-ор аллакай наздик омад. Реал бори панҷум ҷоми чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳоро ба даст овардааст. одатан Реал 8 маротиба ғолиби ин мусобиқа шудааст, аммо қаблан ба дигар тарз ва услуб гузаронида мешуд. Винисиус беҳтарин бозингари финал эътироф шуд. Анчелоти бошад 25-умин ҷоизаи худро ҳамчун мураббӣ ба даст овард ки 9 адади он ба симати сармураббии Реал будааст. Реал бошад дар таърихи мавҷудияти худ 100-умин ҷоизаашро дар олами футбол ба даст овард ки ӯро серҷоизатарин дастаи футбол дар ҷаҳон гардонид. Як факти ҷолиб дар футболи Италия ба қайд гирифта шуд. Футболбози дастаи Наполи Хвича Кварацхелия дар рӯзи зодрӯзаш барои худ тӯҳфаи ҷолибе тақдим кард. ӯ рӯзе ки 22 сола шуд, гол зад. Голи ӯ дар дақиқаи 22-юми бозӣ ба қайд гирифта шуд ва ин голи футболбоз дар даври 22-юми Серия А рақам зада шуд. Футболбози гурҷистонӣ акнун баъд аз нафақа баромаданаш медонад ки ба набераҳояш дар бораи кадом дастоварди худ қисса бикунад. Антуан Гризман, ҳамлагари фаронсавии дастаи Атлетико, дар майдон на танҳо рақиби Гизала аст, балки инсони хоксор буданашро ҳам нишон дод. ӯ баъд аз он ки пои рақибашро зер кард, ҳамчун нишонаи узрхоҳӣ бандҳои пойафзоли ҷабрдидаро бо дандонҳояш кушод, то ӯ дигарбора бозиро идома дода битавонад. ва суроғаи ҳамлагар дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд аҳсану офаринҳо фиристода шуд. Ислом Махачев бо қарори якдилонаи доварон бар Александр Волкановский ғалаба ба даст овард ва қаҳрамони UFC дар вазни сабук боқӣ монд. ба назари таҳлилгарон ин мушкилтарин набард барои варзишгари рус буд. Александр Волкановский ҳарчанд қаҳрамони дигар дивизион буд, аммо набарди баробар бар муқобили Махачев нишон доданд. метавон ба Волкановский аҳсан низ гуфт, зеро бар муқобили рақиби арзанда муборизаи беамон анҷом дод. бисёре аз таҳлилгарон бар он назаранд ки ин набард метавонист мусовӣ низ анҷом бишавад, аммо дар ниҳоят доварон дасти Ислом Махачевро бардоштанд. баъд аз ин рақобат бисёриҳо навиштанд ки Ҳабиб хоҳиш баргард, вагарна Ислом Махачев дар UFC ба монанди Зубайра баромад карданро шурӯъ мекунад. ташкилоти ACA рақиби навбатии Фаридун Одиловро эълон кард. Виталий Немчин, размгари рус,
бо терминатори тоҷик набард анҷом медиҳад. Ин вохӯрӣ дар доираи гран-при рӯзи 9 март дар шаҳри Москва баргузор мешавад. Виталий Немчин 16 рақобат анҷом дода 13 ғалаба ва 3 бохт дорад. мо аз Фаридун Одилов танҳо ғалабаро интизорем. дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. барои аввалин набарди Нурулло Алиев дар UFC рӯзҳои ба шумор мондааст. Нурулло бо варзишгари таҷрибадори бразилӣ Рафаэл Алвес рақобат мекунад, ки он рӯзи 25 феврал баргузор мешавад. формула 55 барои онҳое ки натиҷаи рақобатро пешгӯӣ мекунанд тӯҳфа тақдим мекунад. барои соҳиби тӯҳфаи мо шудан шуморо зарур аст ки танҳо 2 шартро иҷро намоед. аввал дар ютуб канали формула 55 обуна шавед, дуюм ки натиҷаи рақобати мазкурро пешгӯӣ кунед. барои мисол Нурулло ғалаба мекунад ва дар раунди чандум ё ба хулосаи доварон ва соҳиби ин тӯҳфаҳои брендӣ мешавед. бо ҳамин тамом моро пайгир бошед ва муҳимтарин хабарҳои варзиширо ин ҷо пайдо хоҳед кард.